تأمینه خدا گیرد تأمینه زود باش ترس کن یک ساعت نغمه میکنی چی شد؟ بیر بردار تلفونتا من چجون؟ من اینا کپو با من سوست میدونی تو دختر نه میره میچه جان ای من دخش روشه ماشین دیگه قرار گوش که دختر ما باید یکون کسی قطع خودمون میگرفتیم فوچه جان یکون کسی چکو میکنین شرط هم خونه دارد اذیت کنیم میریم خودمون دوری موده خیلی رسم و این نبود خیلی دوری شما گذاشت تو چه جان؟ دوری مو گذاشت رحمت به پدر دخترم ماشین از اودید که رفتیم میریم زبیده جون همین سیرش در چی باشدم؟ دوی من بای میدیم یاد نگرفتم چل بازی میکنی؟ ای چی سیر دارد آخیر؟ فکرتا یک جو کن خای؟ انا فکری کرچکای پیازا نکن نکنی نمیشه دگونه جون میشه دگونه جون میشه وای زبیده جان این ماشینی بگونه ماشینی کی باشد؟ فکرتا ایجا کن نزدی خانه مستوره اومده استاد یک نگاه کن گاب بود که مستوره بچه‌ش به خونه بخ گسل میکنه چی؟ آنم خیلی گاب بود این گپ از کی شنیدی؟ از کی گفت؟ کی میشد مردکم گفت چی شوهرت؟ او شوهرت از کی فهمید؟ از همین مردکای کوچه آخی؟ زبیده جان اگر مردهای کوچه گفته باشن این مردهای لبی آب راستش میگویند اگر من راهی این کار رو نبندم نامم از زیادنه پیاده میمونم دوگانه جان این کار نکن آخی برای چی میبندی؟ برای چی نبندم؟ این بچه گلی کوچه ما بود این بچه رو ما از کودکی کلان کردیم فهمیدی؟ نه اگر یک گوسفند ندهد من راه این کار رو میبندم زبیده جان آفرین شدم دسته دوام ته دیگر بازی کردن نمیتوانم زبیده جان سرا ویران شد دیگر کار کردن نمیتوانم برای چی آخیر؟ سیگاری نداری اندگونه جان؟ سیگارت تمام شد زودتر دوگانه جان سیگارت تمام شد انا من نوست دارم دستته وای کلوله باشه میشه کنی میمونو کنی گیری تو نانی گرم رحمت گوش میدی شما جان آبود باشه خیلی شف نگفته شفتالو میگم کنی گپ زن یک بیاید بینیم چی ماینش یا چای کبود دم کرده بیا تلخ باشد چویکش من آرام شدم اول مهمان آور گیرید دگانه
тахмина ҷонбам марҳамат кинед. хайр чӣ хел дидимӣ не ростӣ қақшу надидам. дугонаҷон бачата гавзам биёя бо як чой дига биреза. дӯстмурод биё ҷони оча як чой дига кашидате биё бачем марҳамат чаро. аввал меҳмон овар марҳамат. тахмина ҷонбам резид марҳамат хонумай зебо. раҳмат. марҳамат чаро. хайр чӣ хел чун хай меша. бачи мана дидеда аким гап занед ки ҳамин духтари шумо сабои чӣ дорад духтари ман дутта маълумоти олӣ дорад. нақс боз чӣ хайр бад мо ҳам аз ягон чӣ камбудӣ надорем. худо ба шукр аз ҳама чиз тенҷем. ҳа намешавад ки ҳамин духтараки ман бо бачи шумо дар танҳоӣ суҳбат кунанд. шояд ягон гапи мепурсидагӣ дошта бошад. рости гап ба ман ин суҳбатҳо қадар маъқул нест. хайр ту дугонаам бо негӯям хафа нашаве. дӯстмуродҷон ҳамин тахминаҷон қати як суҳбат кун бачем. хай биё аку шарму ҳаёи як тараф мон. тахминаҷон равед бо бачама напучиям. хайр нема тахмина. не ман бадан салом намекунам. очам ҷанг мекунад. бахшиш да. нағз хай бедаст нема тахмина. номи ман дӯстмуродҷон. беҳтарин. ягон ҷо мехонен ё кор мекунен? не бачаи ман не дар ягон ҷо кор мекунад не мехонад. мо ҳамин дадеш қати маслиҳат када ин бачаҷона аз синфи нуҳумиш бировардем ки хона башинаду ҳамин бачаҳои кӯчагарду бераҳа қати ҳамроҳ шуда ганда нашавад. рӯзи дароз кораш дар хона шиштам. бисёр бача қобилда рӯзи дароз хона мешинад ҳамин коракҳои хонаи хуш шурӯъ карда мешинад. баъд шумо носай сигаретае намекашед охи не? не сигор мекашад ана не менӯшад не берун ба мебурод хона ба мешинад бачи қобилакак. не ма ҳамин синфи се будам як халта ами раҳмон ёфтем як халтаи нос ҳамон халтаро бурдум дар соҳибаш додум дар сумбуи нос гирифта се рӯза шумраф бовар мекунӣ. ман хеле не ман чизи бад медидагим дар рӯи дунё ҳамин носу сигарета. ҳай акнун шумо дар бораи духтаратон гӯед дар куҷо кор мекунад? духтари ман ягон дугонаи беодоб надорад. мошини худаш ҳаст. на нос мекашад на сигарет. рост ба кор мераду рост хона мебиёд. баъд шумо ягон намуди спорт ҳастен? спорт хай оака ба хумона саҳри саҳриё камкам хеле машқ мекунам хеливу. не ягон намуди спортзал намерем? рости гапа бигӯм худам дар мефора зал рафтан гамбор аюта очам гирехтам рафтам зал рафтам ҷои машқкунӣ амқа маъқулам шид форидакум ки машқ кунам бо чӣ хел шида ёхи ҳози ҳами ай бачаҳода духтаро бисуранда дар зал дига нигоҳ кардам ҳар хел машқ кардистиан иш гапам дод ҳамудам отам фаҳмид дига намондад ман рафтани ҳамқа дига нарафтам мега зан диги бабра занат иҷозат битем мега ба мақсад ки бабрада дар куҷо кор мекунад?
در заводи қаннодии падараш. о дар заводи қаннодии падараш. завод аз падараш? бале. хоб падараш заводи қаннодӣ дорад завод аз падараш бале. ва хонаи дуошиёнаи фасон қадар боғу роғ аз они шумо ҳама духтаратон ягон дар шаҳр ягон як сексия 4-5 хонагӣ надорад ме гӯш бӣ мастураҷон, дар оянда соҳиби хонаи худашам мешавад. дар оянда не дар оянда бошад ин хел намешавад. ба наздикии ҳамин писари ҳамсоя ду фарзандаш қатӣ аз хонаи занаш як шата задан хеста омад. ду даст да почики биниш не вай хона ба вай расид, не аз ӯ корхонаи падараш ягон чи вай барасид, не аун сексияи шаҳрбудагиш ду бачаша гирифту хеста омад. ба вай чӣ расид? Фақат алимин. вай ба вай алимин дута фарзанда калон карда мешавад. дар ҳамин маҳаллаи мо ҳамун бача сараш хам шуд, дар пеши ҳама шарманда шудам. не ин хел намешавад. беҳтараш биёед як брачни договор кунем. баъд аз ки ҷудо шудам бачаҳои бечора ду фарзанду се фарзанду 5 фарзанд қатӣ дар кӯча мемонанд ё хонаи падару модар мебиёянд. брачни договор ки шуд мерад хонае ки худаш ба зиндагӣ мекунад. ҳоло маълум не ки бачи шумо дар духтари ман маҳқул мешад ё не? вай бачи мана бинед, вай қаду қоматаша бинед, вай гул барине. мо вай аннағзбинӣ ку дустмурод не гулмурод мегӯем. гулмурод? ай хушрӯгиша бинед. гӯш бин мастураҷон, ман ҳече ҳал намекунам. ҳамаи хулосаи духтарам мебарорад. хайр чӣ хел? ай намеша учаҷон. бо чокар маъқул нашид? вая фелаш ранги занакай. о дарав намеги ки не умада маъқул нашид. ома гуфтам ҳози гап мезана соз меша, ҳози гап мезана соз меша. ҳама фелаш ранги занакай. вая ман чиқо мекунам? намеша бавай. мо аз аввал куҷо медонистем ки ва чӣ хеле ранги занакай. гӯш кун, як каси дигарам ҳастай. боз беку як занг занам. хай кӯя бор занг занам. ҳалло? салом. нағзи сози тенҷи? писари дари хонае? корда? о не, ман гуфтам то бегара нашинем нигоҳ кардаву гуфтам ҳози биём духтарам қатӣ. не ака ман гуфтам то бегара нашинем нигоҳ кардаву ҳозир маслиҳатора мерафтем мепазондем яке якбора медидем ша. намешава ки духтарам ба ҷои корша бирава. ту паёмак қатима дароӣ ку суроғаша о. майли майли ҷон, набоша ман духтарма роӣ мекунам ба пеш. хай дар паноҳи худо бош. хай фаҳмидӣ, мебинӣ, суҳбат мекунӣ. ман монда шидам. худо камиш рост бигираем. хуб мерам учаҷон? не, ман ай пай кором мешам. ба амеди ин кофтани домодо ман ай кором мондам. хай ман мерасонам шуморо учаҷон. не ту пеши ӯ бача бира ки баъд серкор одам будай. фаҳмидӣ? ҳамин ки расиди маслиҳатота пазондӣ мада ҳатман занг зан. майли худо нигаҳбонам. майлиш назмонам учаҷон. хуб ассалом. ассалом. ассалому алайкум. кучкарбетмен дизайнерем? ки? кучкарбетмен дизайнер. мара хафа кардеси духтараки хушрӯ. ака ита хушрӯ ки духтар омад майли? ҳамҷо бо ягон касига дидеси? не. шумо ки? ман тахмина. вай тахмина ҷон шумо. ман шуморо нигоҳ доштум. дер кардем. кучкар як минут бесмен. бабай. шумо хато кардед. айсар мегирифт. ман айсар ина. не ман тахминаи хосигорман. вай ман мурам шумо тахминаи хосгор. тура ки ҷо рӯй кард?
очат ها бояд ту мара бигирӣ а ها باید شما را بگیرم тахмина ҷон шумо медонӣ на ман абиғарзи очам бо дар болои сарам тағоӣ дорум бо ку амакӣ дорум бо майли ҳамаш ака дорум акам галдай агар буфама ки қади ягон духтар мамҷа гавзисаку бара мекиша бо майли ҳамаи отам буфама мара қаврма мекана агар буфама як кас инҷа пешма я духтари бегона омадай аниқ очамро кард қагане мара гӯш кунӣ با چی کمک не ҳеҷ кор намекунам ман фақат нигоҳ кун ина нигоҳ кун ина худат як фигр кун худат ку як бартанг ина мара нигоҳ кун ма як барпа мада материал итарианги худат намешава бачаи анами материал бигирем қати очат хушу маслиҳат кун мара дар пеши ку ёру рафиқом ҷуроҳом шарманда накунем бо қати қалинготон қалинг бояд бисёр боша 8 12 15 кирта материал фаҳмидия мара очита бугу очита хушвак буфамо ки кучка анами гапак гуфтак бугу хоб ما یک مسئله نکردم قطعا چون обязательно میبیام مالش نغزمونم برای کار майли бра қадям очад маслиҳат мекунӣ чӣ коре мекунӣ кадамги уш кори хитай ту ира бидон ки кучкара гирифтан осон нест шумо маслиҳат кунед шумо ку хиёл кардем ман мардакам ман мардак нестам ман ҳоли бачаям шумо маслиҳат кунед кор кунед чима шумо хаб истодем اینش هم نشد و چه جان نشد؟ نه با اینش چی سبب؟ اینش میگوید من از پدرم پرسم تقویم پرسم مامکم پرسم گفته ناز و نوزش در آسمان من نمیفهمم نه اینش محکوم نه ویش محکوم لبای ناز رحمت این نمیدونم هیچی گپ نشد یگون تشه انتخاب نکرد وایش از پدرش باید اجازت پرسد دیگرش از خیش تبارش باید پرسد دیگرش نازو کرشمش بسیار وایش من نمیدونم یک بیروی بی ناموس باور کنی یک روزم بیهوده سوخت خواهی بهترین کنی زود سراغش روی کن مایل رحمت خب انا چی گپ شد؟ حاضر انا همین سراغه با میرویم میگن که ایزون همه کشیده کنی رفتم خیس زودتر